салом бинандагони Хабар ТГ. Афзалшор Шодиев, ҳунарманди шинохтаи тоҷик, ки имрӯз аз вазифаи роҳбарии филармонияи давлатӣ барканор шуд, зимни як суҳбат кӯтоҳи телефонӣ бо Спутник Тоҷикистон гуфт, ки дар ин макон 5 солу 8 моҳ кор кардааст ва мехоҳад каме ба эҷод машғул шавад. Афзалшор Шодиев гуфт ба дигар кор мегузарад, аммо ҳоло мехоҳад каме ба эҷод машғул шавад. Номбурда дар хусуси кори дигар гузастанаш гуфт: ҳоло маълум нест, шояд шавад. Ӯ гуфт барканорияш аз ин вазифа бо розигии худаш сурат гирифтааст ва аз фаъолияташ дар ин макон хурсанд аст. Ҳунарманди шинохтаи кишвар дар хусуси фаъолияти беш аз 5 солаш гуфт, дар ин макон бо сари баланд кор кард ва кормандону роҳбарони ҷумҳурӣ аз фаъолияташ розӣ буданд. Фаъолиятҳо дар давоми роҳбарӣ беҳтарин буд. Сатҳи ҳунара боло бардоштем, филармонияро ба сатҳи олӣ таъмир кардем. Ба маркази гармдиҳии шаҳр пайваст кардем. 1000 дона курсиҳои нав барои тамошобинон гузоштем. Давоми фаъолият президент ҳамеша дастгирӣ мекарданд ва ба ҳама ободиҳо дар филармония бо дастгирии роҳбари кишвар буд. Зулфия Давлатзода, вазири нави фарҳангии кишвар, имрӯз бо як фармон Афзалшор Шодиев, ҳунарманди шинохтаи кишвар, аз вазифаи роҳбарии филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашарӣ Ҷураев барканор кард. Бино ба иттилои Вазорати фарҳанги Тоҷикистон, ба ҷои Афзалшор Шодиев ба вазифаи директори филармонияи давлатии Тоҷикистон Кароматулло Раҳимзода, ки то ин вақт директори мактаби мусиқӣ ба номи Миратулло Атоев буд, таъин шуд. Масъулини Вазорати фарҳангии Тоҷикистон дар суҳбати телефонӣ гуфт, Тоҷикистон қайд карданд, ки тағйироти кадрӣ дар филармонияи давлатӣ дар асоси ротатсия ё ҷойивазкунии кадрҳои роҳбарикунандаи суръат гирифтааст. Афзалшор Шодиев, овозхони маъруфи тоҷик, аз соли 2014 боз раёсати филармонияи давлатӣ ба номи Акашариф Ҷураевро бар ӯҳда дошт. Дар гузашта таронаҳои ӯ дар бораи Самарқанду Бухоро миёни мардуми Тоҷикистон маҳбубияти зиёде пайдо кард. ӯ ҳунарманди мардуми Тоҷикистон аст ва дар моҳи феврали соли 2013 дар Русия ҷоизаи Хиради миллатро дарёфт кардааст. Ин буд видеои имрӯзаи мо. Дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин Афзалшор Шодиев? Хеле ҳунарманди пешқадам аст ва манам он касро ҳурмат мекунам. Ва шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман нависед.